салому дуруди бепоён дӯстони меҳрубон, хоҳиш мекунам аз ҳар як қадами шумо комментариҳои хубтона ва лайкотона дареғ надоред. ба хотири мо худо, ба хотири ин додараке ки мебинед дар экран, акай ҷамшед дар пешмуштагӣ ай шаҳри Ҳисор, фарзанди ҷигарбандаш ки чанд сола ака? 8 сола 10 рӯз пеш гум шудаги дар шаҳри Душанбе дар территорияи бигем 46 микрорайон. Рақамҳои дар рӯи экран мебинед. хоҳиш мекунам рақамҳои худтона не рақамҳои ҳами акай ҷамшед падари ҳам гудакан. аз ҳар як қадами шумо хоҳиш мекунам рақамҳои Тоҷикистонам доред? рақамҳои Тоҷикистонам мемонам, яъне ки илтимос хоҳиш мекунам блогеро агар дидеш ки ҳамия падилиса савоб шудасагин ба хотири фарзандша биёвад дар адилои Тоҷикистон додага наёфтаи содиянаш. яъне мақсад аз ин ки гудак гав намезана, гудак гав намезана, яъне мешнава шу гудак 8 сола илтимос. номи гудак чӣ буд ака? Билол. худат як чӣ гав зана ка? кай бурмад чӣ хел буд? روزی 19 баландтар гав зана ка? روز 19 айхона промада 19 ҳамин моҳ 19 ҳамин моҳ ай шумо бародаро хоҳиш мекунем агар ягон хабар дошта бошед илтимос нами рақамода занг занед. хуб дӯстони азиз, илтимос ман падара рӯша маҳкам мекунам, яъне сурата ё ки бигем рӯи падара маҳкам мекунам, барои ки илтимоси кар иҷозат, яъне ки имконият надорад хича нишонтия. аз ҳар як қадами шумо хоҳиш мекунам ҳамин видеоро падилиса кунед. ҳамин бачака дидем иншоаллоҳ дар занг занед дар ҳамин рақамҳо ё ки ягон милисахона занг занед то биён ҳам гудака ба соҳибошо бирасонанд. илтимос фарзанд худтон медонед чӣ қадар ширинай, ҷигарбандай, видео дроз нест. хоҳиш мекунам аз ҳар як қадами шумо ки ҳамин видеоро падилиса кунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.